ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. боди хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. Мошинҳо аз Daewoo Nexi саршидагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ бидем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад ин Nissan Maxima ки соли бароиша 10000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объём мотораш 2 литра. коробка пердач автоматика, нархи мошин 26000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 185000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 6 моҳи дига сурок дорад документош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Mercedes-Benz S-Class соли бароишаш 1995 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8. коробка пердач механикай, нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 320000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина гуфтесае ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Toyota RAV4 соли бароишаш 1998. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 2.4 литра. коробка пердач автоматика, нархи мошин 40000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 285000 рубл мешавад. састаяни мошина зури бад гуфтеса, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia ки бисёр бародароно хоҳиш кардагӣ биданд. марҳамат. соли бароишаш 1998. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6. коробка пердач механика, нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 192000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. 8 моҳи дига документош мебошад сурокаш. дигар арзон карда намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. панҷум Toyota Mark II соли бароишаш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 2 литра. коробка пердач автоматика, нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 121000 рубл мешавад.
ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. состояниеша зури бад гуфтестай, мотор ходовоиш созай, боз камтара кор дорад, фарошай гуфтагиай. боз муомила дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум, Nexi Daewoo соли бароишаш 1996 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 12110 сомония. ба рубл бигардонед 86000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. мотор ходовоиш 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Opel Vectra Простой соли бароишаш 1990. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.8, коробка передач механикай. нархи мошин 24000 сомония. ба рубл бигардонед 171000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош хаттии тонировкаш то 2021 солай. мотор ходовоиш 100%. и алишиам астай ба Toyota Mark D ва Nissan Maxima. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум, Hyundai Solaris соли бароишаш 2018. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҳисор. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 85000 сомония. ба рубл бигардонед 605000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад. мошин растамошка кардагӣ нестай. мошина гуфтесае ки почти навай. абагреф сидени мебошад. абагреф рул мулти рул мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, Opel Astra G соли бароишаш 1999. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар айни. сӯзишвори бензин газай. объём мотораш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 36500 сомония. ба рубл бигардонед 260000 рубл мешавад. ранги мошини серебристия, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охириш тамошо мекунед. даҳум, Nissan Maxima соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 2.0 литрай. коробка передач автоматикай. нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардонед 156000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша хуб гуфтестай. гуфтагия ки чӣ саволи дорен, дар имо нависонен.
вариантош ҳаст алишиам мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutya ки соли бароиша 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар иста равшан. сӯзишвориш бензини холия, абём мотораш 1.6, коробка пердач механика. нархи мошин 42000 сомония. ба рубл бигардонед 299000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса состояниш беҳтарина. гуфтагие ки ягон савол бошад ба телефон. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Daiwo Nexi соли бароишаш 1996 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, абём мотораш 1.6, коробка пердачиш механика. нархи мошин 17000 сомония. ба рубл бигардонед 121000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед. дастгирии моро фаромӯш насозед.